Бо арзи салом ва хизмати азизон, имрӯз мо оиди равишҳои роҳандозии муҳаррикҳо, хусусан муҳаррикҳои асинхронӣ дида мебароем. Дар саноат васеъ аст аксаран ҳамин муҳаррикҳо, хусусан муҳаррикҳои асинхронӣ васеъ истифода мешавад ва сабаби асосие ки васеъ истифода мешавад, мо медонем ки худи саноат бемуҳаррик, яъне беҳаракатдиҳанда ягон қисм, ягон механизмаш вуҷуд надорад. Ва мушкиле ки дар худи муҳаррикҳо аст, якум ин роҳандозии муҳаррикҳо ва дуюм контрол, яъне идоракунии суръат. Ин ду сабаби асосие ки мо равишҳои гуногуна барои истифода барои муҳаррикҳо истифода мекунем. Хусусан муҳаррикҳои асинхронӣ ки роторашон иттисоли кӯтоҳ аст, яъне ҳамон коробкозамкнутый ротор ки васеъ ҳам истифода мешаванд, иллаташам нархи арзонашон аст. Ҳамин мушкилиро доранд, яъне ҳам ҷараёни роҳандозӣ ва ҳам идоракунии суръат. Аз ҳамин ҷост ки мо равишҳои гуногуна барои ҳамин муҳаррикҳо истифода мекунем. Якум роҳандозии мустақим DOL, яъне мо мустақиман муҳаррика ба манбаъ пайваст мекунем. Дуюм ситора, равиши ситора секунҷа, яъне табдил додани гурӯҳи пайваст. Сеюм равишам аст автотрансформатор, чорум равишам роҳандозии нарм ва панҷум равишам тағйирдиҳандаҳои суръат ё тағйирдиҳандаҳои басома. Як равиши дигарам аст ки он барои муҳаррикҳои роторашон фазовист ва онам мо якам мебинем. Якум равиш равиши роҳандозии мустақим, яъне мустақим ба он хотир аст ки мо инҷо агар бинем манбаъра мустақиман бо истифода аз як контактор ба муҳаррик таъмин мекунем. Яъне мо контактора васила қатъ мекунем, манбаъ ба муҳаррик васила қатъ мешавад. Ин равиши маъмулӣ ки хеле ҳам васеъ алон ҳам истифода мешавад, якам ҳам камбудиҳо ва бартариҳои худша дорад. Якум камбудие ки ин равиш дорад, ин ҷараёни роҳандозӣ аст. Яъне мо медонем ки муҳаррик аз замони роҳандозӣ ҷараёнаш аз 5 то 7 маротиба нисбат ба ҷараёни номи ҳамон номиналӣ зиёд мешавад. Агар муҳаррики мо 10 ампер бошад, ҷараёни роҳандозиш 50 то 70 ампера афзоиш меёбад. Ва агар фарз кунем ки ин 30 ампер бошад, яъне муҳаррикҳои калон бошад, ин адад аз 150 то ба 210 ампер афзоиш меёбад, ки ин ниҳоятан мушкилӣ эҷод мекунад замони роҳандозӣ ва зарба мезанад ба таҷҳизотҳои коммутатсионӣ, яъне васлу қатъ. Аммо маззаят, яъне ҳамон кайфияте ки ҳамин равиш дорад, ин момент, яъне ҳамон гаштовари муҳаррик аст. Дар ин равиш мо бузургтарин момент, яъне ҳамон қуввае бигем ки дар вали ҳамон шафти муҳаррик аст, калонтарин момента дорем. Агар инҷо нақшаро бинем, ИС аст ҷараёни роҳандозӣ, ИН ҷараёни номӣ, яъне бинед аз ин нуқта то ба ин нуқтара ҷараёни мо чӣ қадар замони роҳандозӣ афзоиш кард. Момент ҳам бинед, агар ТС ҳамон моменти максималӣ аст, як моменти роҳандозӣ, ТМ моменти максималӣ, ТС ҳамон момент, ҳамон гаштовари роҳандозист ки бинед гаштовари болотарина мо дорем. Яъне гаштовар гуфта ҳамон қувваи муҳаррик аст то ба суръати номӣ омада расидан. Аммо як мушкили калоне ки дар инҷа аст, мо дар ин равиш суръати муҳаррика ба ягон ранг идора карда наметавонем. Яъне ҳамон як суръат аввал роҳандозӣ мешавад ва омада ба суръати номӣ ҳамон номиналӣ мерасад. Дуюм равиш аст равиши роҳандозии ситора секунҷа. Ин равиш ҳам барои идоракунии суръат нест, фақат барои коҳиши ҷараёни роҳандозист. Яъне мо сараввал муҳаррикро ба намуди ситора роҳандозӣ мекунем ва баъд аз фосилаи ягон муайяни вақт аз ситора ба секунҷа гузариш мекунем. Ва агар нақшаша бинед, ҷараёнаш ҳам нисбатан ба ҷараёне ки дар равиши мустақим буд, ҷараёни роҳандозиш камтар аст. Яъне аввал ба ситора мо роҳандозӣ мекунем ва як такон мехӯрад. Замони гузариш аз ситора ба секунҷа якамам зиёд мешавад, як лаҳзаи кӯтоҳ аст, аммо боз ҷараёни ҳамон номӣ ки дар пайвасти секунҷа аст, ҷараёни номиро омада мегирад. Аммо момент агар бинед, гаштовара бинед, мо нисбати ҷараёни роҳандозии мустақим гаштовари камтаре дорем, моменти камтар дорем, нисбатан беқувваттар аст дар он равиш. Аммо дар муҳаррикҳо моторҳои калон ниҳоятам васеъ истифода мешавад. Ин равиши қулай аст барои муҳаррикҳои калон. Барое ки мо муҳаррикҳои калона мо гуфтем ки бо сабаби зиёд будани ҷараёни роҳандозишон мо бо равиши мустақим ин намуди муҳаррикҳои калона мо роҳандозӣ карда наметавонем. Як равиши дигаре ки дар муҳаррикҳои роторашон фазавӣ вуҷуд дорад, маъзарат мехоҳам, инам ҳам равиши муҳаррикҳои асинхронист, истифода аз автотрансформатор. Фарқияти ин равиш аз равиши мустақим ва равиши ситора секунҷа дар он аст ки мо дар ин ҷо якамам контроли, яъне идоракунии сурат ҳам дорем. Ин равиш бо истифода аз автотрансформатор мо шиддати манбаъра каму зиёд мекунем ва аз ҳамин ҷиҳат ҳам суръати муҳаррика каму зиёд ва инчунин ҷараёни роҳандозиш ҳам каму зиёд мешавад. Яъне шумо агар бинед, ин равиш, фарз кардем, агар ранги сурха бинем, дар шиддати комил аст, яъне сар мешавад дар шиддати 70% агар бинем, моментиш чӣ қадар аст, дар шиддати комила момент ин қадар аст. Агар мо аз шиддати 70, агар аз мо шиддат аз поин агар аз кам зиёд кунем, мебинем ки ниҳоятан ҳам гаштовари моменти хурд дорад, ки ин равиш ҳам як камбуди калоне ки дорад, ин ҳамин гаштовари ниҳоятан ҳам поинше ки дар бисёр мавридҳо истифода намешавад. Яъне ин агар инҷо муҳаррики мо бо истифода аз як автотрансформатор ки аз ин контактор ва ин контактор идора мешавад, манбаъра мо ба муҳаррик таъмин мекунем. Ва инҷо агар бинед як контактори дигарам аст, замоне ки муҳаррик суръати номира гирифт, яъне ин қисмат аллакай қатъ мешавад, ин қисмат қатъ мешавад ва мо бевосита бо воситаи ҳамон равиши боз мустақима гузар мекунем. Яъне мо контактора бевосита бо контактор манбаъра хел аз ин қисмат таъмин мекунем. Яъне дар ин ҷо ҳамон равиши идоракунӣ бо истифода аз идоракунии шиддат аст. Шиддатро мо каму зиёд мекунем ва муҳаррики мо суръатшам, ҷараёни роҳандозишам ва ҳамон гаштоваршам каму зиёд мешавад. Ва тадриҷан ҳамин равишҳо боз гузариш мекунад аз ин намуди равишҳои кӯҳна ба равишҳои роҳандозии электронӣ, хусусан дар роҳандозиҳои нарм, яъне soft starter. Ин намуди роҳандозӣ, яъне ин равиш нисбатан равиши ҳамон комили бигем идоракунии шиддат аст. Агар мо бо автотрансформатор агар шиддата каму зиёд мекардем, инҷо бо электроника, яъне мо ҳамон шиддата каму зиёд мекунем. Яъне ба ҳамон маъни аст ки мо шиддата қисм қисм ба муҳаррик медиҳем ва суръатшам қисм қисман зиёд мекунем. Ин чиз сабаб мешавад ки муҳаррики мо ниҳоятан нармам роҳандозӣ мешавад. Агар бинед, ҷараёни роҳандозӣ хело ҳам кам дорем дар ин равиш. Моменташ ҳам моменти ҳамон гаштовари роҳандозӣ ҳам на он қадар зиёд аст, нисбати автотрансформатор беҳтар аст, аммо нисбати мустақим ва ситора секунҷа ҳам на он қадар гаштоварӣ боло дорад. Инам як намуна аз намуди Siemens аст. Ва равиши дигар аст барои муҳаррикҳои роторашон фазавӣ, яъне фазним ротор. Ин равиш хусусан дар ҳамон муҳаррикҳо истифода мешавад, равиши кӯҳна аст. Ва ин ҷо агар бинем, дар ин равиш мо ба ротори муҳаррик муқовиматҳоро васила қатъ мекунем. Яъне бо истифода бо идоракунӣ аз ҷараёни ротор мо суръати муҳаррика идора мекунем, ки инам гаштовари муҳаррикам идора мешавад. Яъне сараввал мо ин қисмат ин муқовимата қатъ мекунем, яъне контакторро агар васл кунем, ин муқовимат қатъ мешавад, баъдам ин муқовимат, баъдашам сеюм муқовимати мо. Ки инам бо ин равиш, яъне ин равиш аст равиши пиллаӣ, яъне бигем ба забони русӣ ступенчатый, яъне зина ба зина аст. Яъне мо ранги ба воситае ки мо равиши нарм доштем, мо суръати муҳаррика нарм идора карда наметавонем дар ин намуди роҳандозӣ. Ва ин равишам равиши кӯҳна аст, алон он қадар эътиборам надорад, яъне мумкин дар таҷҳизотҳои кӯҳна бошад, аммо истифода намешавад, қариб ки истифода намешавад. Равиши асоситарине ки дар ҳозир ҳамин замони ҳозир васеъ истифода мешавад, ин истифодабарӣ аз тағйирдиҳандаҳои суръат ё ки тағйирдиҳандаҳои басомад. Ин равиш ҳам мо суръати муҳаррика комилан идора мекунем ва ҳам гаштоварашам якам бо истифода аз ҳамон бигем баъзе аз частотникҳо, ҳамон тағйирдиҳандаҳои басомад, мо гаштоварам якам идора мекунем. Ва ин равиша яке аз равишҳое ҳаст ки агар мо мазмуни ин агар бинем, мо манбаи манбаи тағйирҷараёни тағйирёбандаро мегирем, аввал доимӣ мекунем ва баъд аз доимӣ бо баргашта тағйирёбанда мекунем, аммо тағйирёбандае ки басомадаш идора шаванда, яъне тағйирёбандаи ниҳоие ки мо ба муҳаррик интиқол медиҳем, ин як ҷараёни тағйирёбандае аст ки басомадаш идора мешавад ва мо бо истифода аз идоракунии басомад суръати муҳаррикам идора мекунем. Дар ин ҷо як муқоисаи дигар аст байни равиши мустақим DOL ва роҳандозии нарм. Сараввал бинед ҷараёноша дар равиши мустақим ҷараён ниҳоятан баланд ҳам мешавад ва хеле ҳам бозӣ мекунад. Аммо равиши нарм ҷараёни роҳандозӣ нисбатан камтар дорад. Шиддат агар бинед, дар равиши мустақим мо бевосита шиддати баландтарина дорем, аммо дар равиши роҳандозии нарм мо шиддата қисм қисм гуфтем медиҳем то муддат замони ин қисмата, баъд шиддати номиро медиҳем. Аммо инҷо бинед, шумо шиддати номи аллакай тақрибан замони роҳандозӣ ба муҳаррик таъмин мешавад. Шам шиддат аст. Ва инҷо ҳам аст суръат ва гаштовар, ҳамон моменти мо. Дар равиши мустақим бинед, агар гаштовари ҳамон моменти ниҳоятан ҳам калон дорад. Равиши роҳандозӣ нарм гаштовари камтар дорад, ки ин аз ҳамин ҷиҳат ҳар як равиш ҷо ва ҳамон макони истифодабарии худша дорад. Ине шумо замоне ки як муҳаррика мехоҳед идора кунед, сараввал бояд ҳамон процесс, ҳамон раванди кори ҳамон нуқтара бояд донед ва вобаста ба ҳамон кори ҳамонҷа шумо равиша интихоб мекунед, яъне муҳаррики шумо бояд ба кадом равиш роҳандозӣ шавад. Ва ин равишҳоро мо худо хоҳад комилан қисм қисм ҳам ба шакли нақшавӣ ва ҳам ба шакли амалӣ то ҳадди имкон баҳри шумо пешниҳод мекунем. Боқӣ пирӯз бошед.